Ассалому алайкум, дӯстони азизи ман. Хушомадед ҳама каса ба канали ман. Обуначиҳои наве ки ба канали ман подписатсия кардастен, шуморам хушомадед дӯстони азизам. Иҷа боша пеш ай шавҳарам омадан як рӯз пеш ман хай пухтупаз кардам. Ай ҳамаш кам баҳри шумо бо хай навор кардагиам. Иҷа боша торти наполеон карда будам, салати оливия кардаги будам, самбуса пухтаги будам, трайфл кардаги будам. Хай ай ҳамаш камаки то тонистаги ман навор кардам. Бисёр чиз пухтаги будам, не ки хай ҳамин 3-4 чиза баҳри шумо навор кардам, ба хотире ки хай мо даствермурӣ бисёрай ҳамин шабда ҳам самбуса, трайфл чанд чизе ки пухта будам. Нимша ҳами кухоним да тайёр кардам пухтам, нимша хай хона бурда навор кардагиам. Хай хулоси гап ҳамин қадар пухтам. Иҷа боша барои трайфл бисквит тайёр карда будам. 4 дона тухма, 1 стакан шакар, 1 стакан шир, ним стакан рӯғани алейна, 4 қошуқ какао андохтаги будаму ба ҳамин ранги пирог шуридаги будам да ба то ғавсак шуданша орд андохтагиам. Баъди бисквит пухтан бошад ба гирифтам хай майда кардагиам. Маҳсулоти дуруни трайфл бошад ин ҳамин маҳсулотҳоя. Бисквита худшай, шеф дукат кремай, малиновый конфитюр тайёр кардаги будам. Ай ҳамунай шоколадни воздушни сиёҳ барои болошай, шоколадни калибаут кам тараки дига буд. Вай ҳар сеша якҷоя кардагиаму сливки кати якҷоя карда креми болоша ҳамин шоколадни глазури болоша тайёр кардаги будам. Ва шоколади сафед кати болошунда хай бо завқам дод, бо камаки навистам номи ҳамин оиламона. Иҷа барои начинкаи дуруни ҳамин трайфл бошад банан, киви андохтаги будаму болошда камакак ҳамин шарикча кокати украшат кардаги будам. Иҷа боша крема хай тайёр кардастам. Аввал ҳамин шеф дуката миксер кати лад задагиам, камтар ғафстар кишид, ба згушонка андохтагиаму ба камтарак сахарни пудра андохтаги будам. Тамом. Не ки крем хушрӯи сахта шудаги. Инамҷа результатшам хай нишон додагиам. Тамошо кунед. Апаҷону хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, ҳазор раҳмати калон барои дастгириҳотон, барое ки дар видеои ман лайк мемонед, канали манро интихоб карде, дастгирӣ мекунед, комментариҳои беҳтарин менависед. Ай ҳамаи шумо миннатдорам. Апаҷону хоҳарҷонои ман, кадом апаҷону хоҳарҷоное ки бе подписатсия тамошо доред, dur омаден тамошо карден, подписатсия кунед, лайк, комментария нависед. Бо ман дар як мотиватсия меша ки влогҳои нав баҳри шумо пешкаш кунам. Апаҷону хоҳарҷонои ман. Бисёри комментариҳода менависен ки ягон рецепти хато нестай, ҳама рецептота мекунем нағзай. Апаҷону хоҳарҷоно, ҳама вақт ман гап мезанам ки чӣ пухтупазе ки монам ягон секрет несте, ҳамаша дар шумо нишон медиҳам. Барои ҳамин хай ҳама вақт гуфтию гапо кӯшиш мекунам ки чизои нағз барои шумо пешкаш кунам. Апаҷону хоҳарҷонои ман, канала хай дастгирӣ кунед, бо ман аз шумо миннатдор мешам. Иҷа боша чӣ хеле ки мебинед трайфла тайёр кардастам. Аввал ҳамун бисквите ки пухтагӣ будам майда кардам ҳамуна меандозем. 4 қошуқи андохтагиам ман. 4 қошуқ ай болош бошад ҳамин конфитюре ки тайёр карда будам ку дар влоги торти барх немондагӣ будам. Не ки тарзи тайёркуниш ҳастай, ҳоли наворша набуровардам. Бисёри хоҳарҷоно хоҳиш кардагианд ки апаҷон тарзи тайёркунии ҳамин конфитюра бироре. Насиб мебирорам хоҳарҷоно. Инам хеба ай болош анами конфия мерезему. Баъд начинка чизе ки дорен клубни хай ман бозора кофтум хай. Бозори мода нестай рости гап ҳисорда чанд точкаша кофтум наёфтум. Шавҳарам гуфтанд ки ман билет дорам, хона мерам. Дига ман хурсанд шудам, хастам рафтум бозор, ҳамин чизе ки ай пешум биромад харид кардам овардам. Хай чӣ хеле ай вақте ки ҳамин мардаки хонадон, шавҳар ки мақсад хона биёя, хай бояд кӯшиш кунем ки ҳама вақт чизои бамаза барои шавҳар пешкаш кунем. Ҳамин ҳама чизи мо, ҳаёти мо чизе ҳаст нест, чизи дар ҳаёти мо вуҷуд дора. И ҳама меҳнатҳои шавҳаромонай, бояд ба қадршон расем. Хай шукронаи худо, ман ҳама вақт ба қадри шавҳарам мерасам. Беҳтарин инсонанд, беҳтарин падаранд барои фарзандҳои ман. Апаҷону хоҳарҷонои ман, иҷада боша ширкати Атомира ба шумо тавсия додастам. Ин хоҳараки мо кор мекунад, шуморо ба кор даъват мекунад. Дар ширкати Атоми беҳтарин корай духтаро беҳтарин маҳсулотҳо дора барои мӯи сар, барои зебогитон, барои саломатитон. Хулос ҳамаи маҳсулотҳоро аз ин ширкат ёфта метонед. Ба духтаро бор гирифта хона ба хона намегарден. Балҳои шумо дар ин ширкат намесӯзад. Фақат дар як сол як маротиба харид мекунед. Дар таи дастон 2 одам мебиёрен, корро ба пеш мебарену соҳиби ойликҳои калон мешавед. Духтаро кадомитон ки кор кардан мехоҳен ё бор заказ кардан мехоҳен, ба рақамҳои рӯи экран буда нависен ба ҳамин хоҳараки мо. Ҳамаша бепул регистратсия мекунам, мефаҳмонам, шуморо соҳиби ойликҳои калон мекунам. Ассалому алайкум, апай хоҳарои азиз. Мехостам имрӯз пулое ки ман аз ширкати Атоми кор кардам дар муддати 3 моҳ ана шумо да нишон дем, рафта снимат кардам ай банк.
мехостум шумо дар нишон тим плакои атоми ва ҳамаи шумо ба кори ширкати атоми даъват кунам. духтаракои хушрӯ, кор дар ширкати атоми бениҳоят осонай. Маркетинг плани осон дора. хариди ҳар моҳа нест, вале шахситон намесозад. линияҳои зиёд намесозем. танҳо ду линия, яъне бинарни построение структури ҳар як таи шумо метавонед анхе муваффақ шавен, маошҳои хуба соҳиб шавен. духтаракои хушрӯ, мушкилои зиндагитонро ҳал кунен, зиндагитонро дигаргун кунен. мана ҷа нигоҳ кунед духтарако, 3 моҳа маоши ман ширкати атоми бовар кунед тунук кунед агар инами духтарако маоши як зани хонашин. ман ягон ҷо кор намекунам духтаракои хушрӯ, ягон ҷода кор намекунам. шумо ҳам метавонед анхе мисли ман дар хона нишаста аз хона набуромада духтаракои хушрӯ маошҳои хуби атомия соҳиб шавен. хариди яксолаи ман духтарако ай ширкати атоми 550 рубли русияи ба тоҷикӣ мумкин ки 65-70 сомон шавад. ман анхе маошҳоя ҳар моҳ кор кардистам. ба пули худам мақсад чизе ки дар кораи ман мегирам. шавҳари манам кор мекунад духтаро. манам камбағал нестам. шукронаи Аллоҳ, хонаи дарум ҳаста, зиндагим тинҷай, шавҳарам кори нағз дора. лекин ман намехоҳам ки фақат дасти шавҳар ман нигоҳ кунам. ман мехоҳам худам кор кунам. як иҷа хай давоми гапамда рекламара мондаги будум. духтарако кадомитон ки кор кардани ҳастен марҳамат кунен. кори нағзай. хоҳен агар кор кунен, регистратсия шавен. агар маъқул набошад, хай бо дига кор намекунен. як бор шанси худтона санҷен. иҷа чӣ хеле ки мебинен баъди начинка монданаш, баъд айболош крем рехтагиём. духтаро хай шумода маъқул бошад, бо айболои крем бо ҳам як бор дига ҳамо бисквити тайёр кардагитона резен. иҷа ман хай бисёр маҳсулоташа ки андохта будум, ба ҳамо хотир хай ҳама чиша якборӣ андохтагиёму айболош бошад ба ҳами глазури тайёр кардаги ман рехтагӣ будум. ба хотире ки кам навор кардагиём, чанд чиз пухтагӣ будум. гуфтум ку саршави наворумда, ба ҳам хотир ками ай ҳамаш хай навор кардагиём. якта видео кардум, ина баҳри шумо пешкаш кардагиём. барои хай шавҳари раҳдорум ай ғарибӣ омадагӣ буданд, ба ҳам хотир хай пухтупазои нағз кардум. шавҳарам беҳтаринанд, бовар кунен. ҳар чизе ки ман мепазам мехӯранд, бо мада раҳмат мегӯянд, дуо метиҳанд. бовар кунен ҳами қадар хурсанд мешавам ки хай хушбахтии мо ҳамин фарзандҳомон шавҳаромонай. худоҷон илоҳӣ нам садсола кунад шавҳари мара, фарзандҳои мара, шавҳарҳои ҳамаи шуморо худоҷон нигаҳбон бошад бо оилатон. иҷа боша глазур тайёр кардистам. инами 2 шоколади воздушни, 200 грамм шоколади калибаутаю, ба духтаро сливки неми шефдукат камтар мондагӣ будум барои глазур. инами 4 чиза ҳамхе якҷоя кардагиёму об кардуму баъд дар болош инам хе рехтум, дар болои ҳами трайфлоне ки сахтаки хушрӯ омадагия. ҳами глазур вақте ки дар холодильник мондум, сахтакаки хушрӯ омадагия. саршави наворумда нишон додагиём. тарзи ҳам чӣ хеле ки қошуқ кати гирифтагиём, бинед чӣ хеле сахти хушрӯ омадагия. трайфл не ки беҳтарин буд, ба маззаак омадагӣ буд. баъди трайфл тайёр кардан свет мурд, ба омадум хай хонада дар торикӣ кӯдако хай фонарикошона гирёвон кардагиянд. ҳамиҷа ман хай шиштум дар торикӣ номомона навистум, номи худма навистум, шавҳарма хай навистум, кӯдакоя навистум. хай бо суроат гирифтум навор кардуму баъди бовар кунед бо самбуса тайёр кардум дар шави, бо салати алвия кардагӣ будум. пеш ай ин фатири қатқат, 5 фатири қатқат кардагӣ будум. мегӯм ку бисёр чиз пухтум, хай ҳаминоша навор кардум баҳри шумо. иҷа боша бо диринги салёнии худам маҳкам кардагӣ ҳӯй кардагӣ будум, як донаша гуфтум хай барои салат истифода баром. инам хай салати алвияра хай ҳама чиша чоркунҷа реза кардагиёму баъд намак камтар рехтуму баъд бандуэла рехтагиём, горошки андохтагиёму майонез рехтум, якҷоя кардам. беҳтарин омад, ба маззаак омадагӣ буд инам. баъди салати алвия карданам ба торти наполеона тесташа пухта мондагӣ будум. торти наполеон кардам. кӯдакои манда чӣ қадар ҳами торти наполеон маъқула, чӣ қадар мулоима ки ба мазза мебиёяд, худаш резонакай. ба ҳам хотир гуфтум хай биё якта торти наполеонам кунам. ҳамҷа якта торти наполеонам тайёр кардам. ба ҳамин соат дидум соат 3 буд, ҳамхе буда, қариби саҳар буд. соати 5 шавҳарам хайф омадан, худоҷон соқу саломат ба хонамон. сад бор шукр ки омадан расидан ба Тоҷикистон, ба ватани азизи худмон. инам хе апаҷону хоҳарҷонои ман, то тонистагӣ ман баҳри шумо хай навор кардагиём. ай ҳамин навори кардагим шумода ягон чизаш хай маъқул шуда боша, бо ай сар гап занен насиб карда боша иншоалло, бо баҳри шумо пешкаш мекунам. ба апаҷону хоҳарҷоное ки чанд чизе ки гуфта буден пас насиб иншоалло, бовар кунед хай светомон камтар шидагия, светомон камтарак нағзтар кунанд. мепазам апаҷону хоҳарҷоно иншоалло навораи нав баҳри шумо ҳоли пешкаш мекунам, навораи беҳтарин иншоалло. иҷа боша навора ба анҷом мерасонам. хайр апаҷону хоҳарҷонои ман, то навори оянда. худо нигаҳбони мову шумо бошад.